Салом алейкум, мама мухлисоре китоҷи. Ман авқати Рустам гап задам. Ойди батл. Гуфтанем ки батлгаро батл намешавад, батлат нечи. Прикинь, яки охир да ман хеле мегуфтам конкретни бат касе ки чи яке дошт мара бигав батл намеши. Батл сатвез мешавад, шӯхитон кардам просто як чихел адреналин дига мешавад дадам. Қатъи Рустам гап задем. Во-первых, камтар гапомон бисёртар нофаҳмӣ рафт ба хотири як гапе ки Рустам нисбати мухлисои ман камтар гапи безеб гуфтагӣ буд. Ман қатъи ҳам одам конкретни гап задем, ман ӯро фаҳмидам, ӯ мара фаҳмид, хулоса фаҳмондем якдигара. Аммо одам ай ҳамаи мухлисои ман бахшиш пурсид, искора хичам видео мекунад, бахшиш мепурса. Фақат мефаҳмонатон ситуатсия чӣ хешид. Мақсад ӯ акира ҳақорат карда, кадоме ки дар вақти прямои эфир чи ҳақоратеш кардагӣ буда, аммо одама обратно ответ дод, ҳақорат кард. Аммо одами ҳақорат кардагира и чота намедонам чӣ хеле ки мухлисот гуфтагӣ недаразумени, яъне ки нофаҳмӣ шидагӣ, ба ҳамин хотир мухлисот гуфт, скоро бохиш видео мекунад, адила бахшитон мепурсад. На ин бора мо нав гап задем. Баъд гап задем дар бораи қисми батл, чизе ки ҳама ждат дорад, чизе ки конкретно бояд и қадар дроз кашидеса, конкретно бояд як чиза шава ки стоит боша, ҳам ждат кунӣ ҳар як тайтида бародари азиз бояд ҳамин чиз стоит боша. Ну иншолло ман як чизе мекунам ки сари мухлис ман сархам намекунам. ӯ ҳам мухлисе ки иҷтимоъ суҳбат кард, гап зад, ӯ ҳам мухлисе ки ради ман тайёра ким кардам шаҳр бихеза, ким кардам шаҳр дигар, яъне ки Москва биёя, ман ҳеҷ вақт сархам намекунам. Ман тайёрам, ҳама тарафа тайёрам. И нав қатъи Рустама гап задам, маслиҳатҳоро пазондем, то што видеое ки кагӣ буд ки шон куҷода шон, яъне ки мақсад ӯ қатъи ман ба кадом хотир ранги прикол кард, ба хотире ки ман чиқадр Рустами кал мегӯм, мождам хеле як шӯхӣ буд. Просто мақсад чиза серьёзне нафаҳме, на мо қатъи ҳам темо гап зем ки может шӯхиёро бас кунем, барои ки халқ мавтара намефаҳма Рустам. Мақсад нам хеле гап чапвай, батл да ман тайёрам, ман фаҳмондам Рустама чӣ хеле меша, чӣ хеле намеша, чӣ да тайёрам, чӣ условия дорам, ман условияҳоро қабул кардам, условияи ман қатъи розӣ шидам, в общем ҳама тарафа розӣ шидем. Ҳама тарафа не, Рустам қатъи ман согласоват кард, то есть чахчак кард. В общем қатъи ӯ тараф қатъи соперникои ман гап мезана. Ин чӣ хел бигӯм, оли может Рустам ки может соперникои розӣ нашава 6-1, во чӣ хел меброянд, мисол вохшава никто ҳисоб мекунад. Не, ҳеҷ ягон ҷои западлогӣ надора бародарои азизи ман. Хай манталияно хидш ҷанги бегона да кушид, хидш хичами дурун да даровард, вообще модам лишняе хотя бы. Ну всё таки ман қатъи ҳам мезанам, ҳеҷ гап надора. Я удари дига ба сухан ҳеҷ ҷои ман кам намешавад. Труп нокдаун мешавам манталияно. Хайша бои май бат кардем, рӯзи батл бо иншолло ман нишон метавам. Дилам прая кадо ки хандида увейда гап задистам. Чи бародарои азиз, мо чи қайд кардан мехостам, барон, райдер, шнапс, шикорчи, ё одамое ҳастанд, яъне ки теорема одамоеро ки ман худам вибр кардагим, одамоеро ки ман худам даъват кардагим дар ҳамин батл бародаро, ё одамое ҳаст ки дастойни ман донистамшон, ё одамое ҳаст ки ман ба худам ҳамин одаморо дастойни медонам, ҳамин конкретни батл да гирмӣ доранд. Яқинан ки мақсад мехези авлод ҳаракат кеста батл андеграунд батл. Ман мехотир ҳамиёро ман дастойни донистам, ба худам соперникои дастойни ман даъватшон кардам батл да. Рости гап боли мо қатъи барон тариқи телефони суҳбат накардем, ха як мусибат шидагӣ буд. Баронда ба фикрам ман айдани шарти диқтор шунидам. Ну ҳоли ҷои и гап нест қатъи барон. Хай бошим дар ягон ҷо ва мехоҳем ёки зангш мезанам, ман қатъи барони тема дар дилни худам суҳбат мекунам иншолло. Хай бошим инам хеле хабаро ки тайёрма, қатъи Рустамам гап задем, Рустам қатъи и тараф гап мезанам, мақсад организатори вазифашай. И скоро видеои Рустама чикне хеле бахш мепурса, ай боқи мондагӣ мухлисо и мефаҳмонатон чӣ гап шид, чӣ гап нашид. И иншолло як бори дига мегӯм ки ман сари мухлис ман хам намекунам. Дил прай. Иншолло ки и футболо мешавад, фуки мухлиси ман, фуки ман.